Муҳоҷирони қирғизро дар ғуломӣ нигоҳ медоштанд. Корманди милисаи тоҷик аз ҷавобгарии ҷиноӣ халос шуд. Дар Русия боз як шаҳрванди Тоҷикистон дастгир карда шуд. Дар шаҳри Рязани Федератсияи Русия соҳиби сехи дӯзандагӣ ҳамчун ғулом 13 нафар муҳоҷирони меҳнатӣ аз Қирғизистон бударо нигоҳ дошта истисмор мекард, хабар медиҳад Регнум. Дар натиҷаи шикоятҳои зиёде аз тарафи муҳоҷирони меҳнатӣ карда шуда, ки маъмурияти ширкати феврал аз кормандони хориҷии худ шиносномаҳояшонро ситонида, музди меҳнаташонро пардохт намекарданд, кормандони ҳифзи ҳуқуқ дар ширкати мазкур тафтишот гузарониданд. Дар рафти тафтишот аён гардид, ки муҳоҷирони меҳнатӣ аз Қирғизистон буда, ба таври маҷбурӣ бо мусодираи шиносномаҳо ҳамчун ғулом нигоҳ дошта мешуданд. Вақти корӣ зиёда аз 12 соат тӯл мекашад. Қирғизистониҳо то 20 соат бардавом кор мекарданд. Бо ғизои ройгон таъмин намекарданд. Барои танаффуси нисфирӯзӣ ҳамагӣ 40 дақиқа ҷудо менамуданд. Касоне ки дар ин муддат хӯрокашро тайёр карда хӯрда натавонад, 5000 рубли русӣ ҷарима баста мешуд. Хизматрасониҳои тиббӣ низ дар сатҳи лозима қарор надошт ва музди меҳнат дар рӯзҳои таъиншуда пардохт намешуд, қайд намуданд дар Вазорати корҳои дохилӣ. Инчунин кормандони ҳифзи ҳуқуқ қайд намуданд, ки аксарияти муҳоҷирони меҳнатӣ мехостанд аз сабаби шароити вазнин, ҳақирӣ ва дашном шартномаи муздурро бо ширкат қатъ намоянд, вале маъмурияти ширкат аз кормандони худ шиносномаҳояшонро ситонида, ҳамчун ғулом маҷбуран нигоҳ дошта, бо баҳонаҳои гуногун музди меҳнаташонро пардохт намекарданд. Коркунони сех ҳатто ба дорухона барои хариди доруворӣ рафта наметавонистанд, зеро бо худ санадҳои лозима надоштанд, шарҳ доданд дар хадамот. Көзөмөлдөп турган, эч кимисин эч жака чыгарган эмес, паспортторун алып койгон, медициналык жардам көрсөткөн эмес. Кормандони милисаи тоҷик ба мақоми дахлнопазирӣ соҳиб мебошанд, ҳатто барои куштор низ ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида намешаванд, ибрози ақида намуданд сокинони шаҳри Кӯлоб. Моҳи феврали соли ҷорӣ капитани милисаи шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии шаҳри Кӯлоб Саидмумин Исломов кӯдаки 15-сола Фирдавс Ҳалимовро бо нақлиёташ зада ба ҳалокат расонд, вале айбдоршавандаро дастгир накарданд. Акнун бошад, хешутаборони ҳалокшуда дар хавф ҳастанд, ки ҷавобгарии ҳолати мазкурро ба худи ҳалокшуда бор мекунанд, иттилоъ медиҳад Азия Плюс. Фоҷиаи мазкур шаби 13 феврал дар назди терминали Кӯлоб Восе ба вуқӯъ пайваст. Муфаттиши шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии шаҳри Кӯлоб капитани милиса Саидмумин Исломов бо нақлиёти худ шаҳрванд Фирдавс Ҳалимови 15-солаи талабаи мактаби рақами 6 шаҳри Кӯлобро зада ба ҳалокат расонд. Дар прокуратураи шаҳр гуфтанд, ки парвандаи мазкур дарҳол махфӣ гардонида шуд. Аз он вақт як моҳ сипарӣ гашт ва тибқи иттилои прокуратура тафтишот идома дорад. Айни замон тафтишот идома дорад ва чанд муддат пас хулосаи охирин бароварда мешавад, иттилоъ дод манбаъ дар прокуратураи шаҳри Кӯлоб. Ба гуфтаи ӯ, тафтишотро таҳлили гистологии ҷасади марҳум муайян мекунад. Таҳлили мазкур ба мо аниқ карда медиҳад, ки эҳтимолан ҷавон ба ягон касалӣ ба монанди касалии рӯҳӣ дучор шуда буд ё не. Эҳтимол аст, ки касалии мазкур дар роҳ авҷ гирифт ва ҷавон ба замин афтид ва нақлиёт ӯро зад. Таҳлили мазкур исбот хоҳад кард, ки оё нақлиёт ӯро задааст ё ин ки ҷавон бо марги худ дар он ҷо фавтидааст, мегӯянд дар прокуратура. Вале ба гуфтаҳои волидайн писарбача сиҳат буд ва тарзи зиндагии солим мебурд. Вақтҳои холӣ ҳамонанди дигар писарбачаҳои Тоҷикистон дар бозор сабзавот мефурӯхту ба волидайн кӯмак мекард ва бо варзиш машғул буд. Яъне волидайни писарбача касалӣ будани ӯро инкор мекунанд. Дӯстон ва наздикони марҳум Фирдавс мегӯянд, ки чанд рӯз пас аз ҳодисаи нақлиётӣ Саидмумин Исломов ба ҷои зисти марҳум омада буд ва волидайни ӯро аз даст кашидани навиштани шикоят бовар кунонд. Дар баёнот бинависед, ки шумо аз капитани милиса Саидмумин Исломов шикоят надоред, гуфт ӯ. Бо талаби исроронаи капитани милиса волидайн маҷбур шуданд дар баёнот бинависанд, ки аз ӯ шикоят надоранд, мегӯянд наздикони марҳум. Инчунин хешутаборони оилаи Ҳалимовҳо қайд менамоянд, ки ба назди волидайни марҳум Фирдавс модари капитан Саидмумин Исломов низ омада буд. Бахшидани писарашро ва аз навиштани шикоят даст кашиданашонро хоҳиш намуд. Ба озмоиши гистологие, ки тафтишот бурда истодааст, оем, ба гуфтаҳои наздикони Фирдавс, писарбача сиҳат буд. Ӯ писари чолок буд. Пас аз мактаб дар бозори Саховати шаҳри Кӯлоб картошка мефурӯхт ва ҳар рӯз 15 сомонӣ кор карда ба волидайни худ барои оилаи камбизоаташ кӯмак мекард. Бо варзиш машғул буд, дар вақтҳои холӣ футбол бозӣ мекард. Аз саломатиаш шикоят намекард, мегӯянд онҳо, ва хавф аз он доранд, ки акнун ӯро касалӣ буд ва гӯё худ ба таги чархи нақлиёт афтидааст, хулоса мебароранд. Хадамотҳои махсуси Русия таъқибкунии шаҳрвандони Осиёи Марказиро пайваста бо боздодкунии онҳо ба ватанашон идома доранд. Рӯзҳои гузашта дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия шаҳрванди 34-солаи Тоҷикистон дастгир карда шуд, ки аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон бо айби экстремизм дар кофтуков эълон шудааст. Дар ин хусус санаи 15 март муҳофизаи фаврӣ иттилоъ додааст. Ҷавонмардро дар хиёбони Рижскӣ дастгир намуданд. Ӯро ба шӯъбаи полиси рақами 77 Вазорати корҳои дохилии Русия дар ноҳияи Адмиралтейскии шаҳри Санкт-Петербург бурда расониданд. Зодаи шаҳри Исфараи вилояти Суғд дар ватанаш бо фаъолият намудан дар ташкилоти экстремистӣ, яъне қисми 2 моддаи 307 прим 3 Кодекси ҷиноии Ҷумҳурии Тоҷикистон айбдор дониста, аз санаи 8 майи соли 2017 дар ҷустуҷӯи байналхалқӣ қарор дошт. Аз ин миқдор 9 нафар аз ҳамин 34 баргаштагон 9 нафар дар самти терроризм экстремизм. Ҳамчун андозаи маҳдудкунӣ ӯро ба ҳабс гирифтанд. Ёдрас бояд кард, ки 5-7 соли охир шумораи шаҳрвандони Тоҷикистон, ки аз тарафи режими бедодгари Раҳмон бо айбҳои бофташуда бо парвандаҳои терроризм ва экстремизми Кодекси ҷиноӣ дар ҷустуҷӯи байналхалқӣ эълон шуда истодаанд, афзудааст. Асосан қурбониҳои бофтагарии мазкур шаҳрвандони ба режим маъқул набуда, фаъолони сиёсиву динӣ, инчунин мусулмонони ба дини худ амалкунанда мебошанд. Моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуда, ба ӯ бо ин модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати 6 сол